салому алейкум. имрӯз кушодан ва удалит кардани электронни почтаро мефаҳмонам. касе медона молодец, касе наметавона ёд гира. Рафтем настройкаи телефон медроем. қариб дар ҳамаи настройкаҳои телефон Google ҳаст. Google медроем. аккаунт Google. аккаунт Google дар ҳаминҷа US account, you are not another account. Меҷақем. ва дар иҷа создад аккаунт. Создад аккаунтро меҷақем. номат, фамилият. дар инҷа ном фамилиятро менависем. Then месяц год. ба як чино гуфта намонад ки дар инҷа агар 16 поён бинависед, тура видеоҳое ки 18 болаи тамошо кардан наметавонӣ. мужской рафтем. дар инҷа ин тариқ ба монанди аккаунт ҳастай. создад другой аккаунт. адрес имейл. создад адрес имейл. дар инҷа англисӣ менависем. масалан яд рақами дигара мемонем. перейти вот навестагия ки это имя пользователь уже используется, попробуйте другой. 124. и хеле аккаунт мега ҳастай. дар инҷа кодтона мегиред. кодтон барои ки соз боша як ҳарф я рақам мезанем. масалан я ҳарф я рақам. я ҳарф я рақам. я ҳарф я рақам. инамихе дале мекунем. принят мекунем. всё ҳамаи даҳми чизи то метавонем ҳами Play Market, mail, карта, YouTube, ҳамаша дига кор кунем. всё. ва ҳозир нишон метавонам ки чӣ хел удалит мекунем. я медроем бо ҳамон настройка. облакаи учетный запис. облакаи учетный запис медроем. учетные записи ҳаминҷа медроем. чутур омадистай учетный запис бидорда. ҳаминҷа ҳама аккаунтҳо ҳама чизои техи кардагиай. ин ҳамин бо ҳамин нав чизи ҳуи кардагӣ ман удалит мекунам. инам хемеҷақиш даттораш удалит учетный запис. всё удалит ҳамеҷақи удалит уч запис ва удалитиш мекунӣ. тамом. ин ҳаминҷа чизи рафора бо удалит мекунӣ. всё боқӣ дар паноҳи худо. дар канал подписатсия кунед то видеои оянда.